дар институти сатьяджит-рай калкатта моро хеле хуб истиқбол гирифтанд. аввал профессорон худро муаррифӣ карданд, сипас ба мо тӯҳфаҳо намуданд. баъд аз он мо ҳам аз тоҷикистон баҳри онҳо як тӯҳфаи хотирмон аз таърихи тоҷикистон пешниҳод кардем. мо низ навораҳои тоҷикистонро ба онҳо нишон додем. сипас моро ба осорхонаи нигаҳдории техникаҳои телевизионӣ бурданд, ки он ҷо тамоми таҷҳизот маҳфуз нигоҳ дошта шудааст. ҳангоми ворид гардидан ба ин осорхона тамоми таҷҳизотҳое ки барои сабт намудани барномаҳои телевизионӣ ва филмҳо истифода мешуд ошно намуданд. ҳамчунин ба студияҳои дигаре ки барои сабти нахустин наворҳо мода гардида буд, моро ба он ҷо бурданд. мо низ тавонистем ки дар он ҷо садои худро сабт намоем. сипас ба танзимгоҳ ворид гардидем. баъд аз он ба студияи пахши мустақим мо ворид гардидем, ки дар он ҷо тамоми барномаҳо ба таври мустақим пешниҳоди бинандаҳо гардонида мешавад ва тамоми таҷҳизоти лозимиву зарурӣ муҳайё гардонида шудааст. ҳамин гуна рӯзи якуми дарси мо дар ин институт бо сабти барномаи ахбор анҷом ёфт.